Салому алейкум, бародаро. Хушомтон ба канали ман. Марҳамат, яхте лайка зентон, подписация фаромӯш накунтон, бародарҷоно. Илтимос аз шумо подписация чӣ намбаравад. Хабарҳои хуш, мисол боғҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ҳама вақт бохабар мешавам, бародаро. Бародаро, ҳамаи ака омада 3.5 гектар боғ шудааст. Боғҳошон бениҳоят зӯр. Абрикос, бобоӣ, мачалка, боғҳои зӯр, ниҳолу ёш. 1 гектару 30 сотиқаш инҷанда, 1 гектари 30 сотиқа як ҷо участкашай хушкунӣ ҳамаш ҳай, бародаро. Ҷои шароитош бениҳоят зӯр, участка, ҷои хоб, ҳамаша бо хирманошай, ҷои хирман. ҳисоби 30 ҷонда, бародаро, обши 3.5 гектар, 3,3, 3,4. ана сӯртҳои зардори ҳамаш бениҳоят зӯр. Шишахурмоӣ, бобоӣ, мачалка, абрикос. Ягон хел сурати гандаш не. Дарахтош мана бинам 12 сола, 10 сола, 12 ниҳолҳои ёш. Ниҳолҳои ёшанда хел холу ин хел гапу корош не, бародаро. Ана обши 3.5 гектар, як бор дига мегӯям, фақат ҳосилаш, бародаро, фақат ҳосилашам фурӯшим. Мана нархи меш ваяш мо гуфтасем 40,000 сомон, бо арзон мешавад, савдо мешавад, бародаро. обши 3.5 гектар, боғҳо ҳамаш карагӣ, бениҳоят зӯр. Барои ҳамин харидоро бошад, мани телефон 988 47 00 28 ман худам бурда нишон медиҳам. ин дарахтҳои биниш чиғел кардаги, даҷа шохҳо шикастагӣ, бародаро. ин номерам ватсапашам ҳай. Ягон хел барои рекламаҳо боштам, бародаро, ҳамин номер ҳай. ҳамин номер кор мекунад, ватсап. занг зентон албатта. ҳозир инаш 1,3 бо 1 гектараш мисол участкаҳош ки, бародаро, участкашай, участкаш барои вай ягон ҳосил хушкунию гапу коро, ҷои хобу, ҳама чиз шароитишай ҳамунҷо ҳамаша якҷоӣ кардам. мисол 30 ҷонда обши 3.5 гектар, ҷо ҳамаш наздик ҷонда, бародаро. 3.5 гектар нархаш ани ҳама шуда, бародаро, 40,000 сомон. 40,000 сомон бо савдо мешавад, худо хоҳад, иншоалло. занг зентон албатта, фақат лайк, подписация фаромӯш накунтон, илтимос. ман ин бобоиҳои ин бобоишу мачалкош уҷа сакара зард шудагӣ, бародаро. бениҳоят нағз. мана харидори аниқ бошдон телефон кунтон номери ман ба. ман бурда худам нишон медиҳам ҷоҳоша, ҳама ҷоша. худо хоҳад маъқул мешавад, албатта. мана боғ кунтон, хуш кунтон, насиб кунад. инҷишанда 8 қаторай, бо дига ҷоҳошанда ҳаяку, бародаро. ман худо хоҳад харидор шуда битам, ман ҳамеша бурда нишон медиҳам, албатта шумомо маъқул мешавад. худо тинҷития, шумо маъқул мешавад, албатта. як бор битон, албатта мебинтон. як бор дига мегӯям, фақат ҳосилаша, бародаро. сабаби фурӯхтани шом яхте худашон мондагӣ, ҳама бачаҳо, зони бачаҳо ҳама ваянда, зимгӯ расиянда. ин боғ чилгазинда, бародаро, чилгазӣ, територи чилгазинда, бародаро. ҳосилошо ман худам дидам, ҳосилош бениҳоят нағз. барои дастгирии якҷаҳон ташаккур, миннатдор. фақат лайку подписация фаромӯш намекунам, бародаро. шишахурмоӣ, бобоӣ, мачалка, абрикос. абрикосош карагӣ, бародаро, бениҳоят зӯр. яхе холу ва ҳош нест.